сарвазири мамлакат нахуст дар нерӯгоҳи барқи оби роғун бо рафти корҳои омодагӣ барои ба истифода додани агрегати дуюми ин иншооти бузурги гидроэнергетикӣ ки дар таърихи 9 сентябри соли равон ба нақша гирифта шудааст шинос шуд. дар заминаи таваҷҷӯҳу дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои таҳкими истиқлолияти энергетикӣ дар ин кохи нур сохтмончиён бо азму талоши қатъӣ корҳои сохтмониро ба таври шабонарӯзӣ анҷом медиҳанд. имрӯзҳо дар ин иншооти бузурги аср беш аз 18 000 сохтмончӣ бо азму иродаи ватандӯстона дар бунёди нерӯгоҳ кор менамоянд ва барои ба истифода супоридани агрегати навбатӣ охирин корҳои омодагиро ба анҷом мерасонанд. корҳои сохтмонӣ ва васлу насби таҷҳизоти гидроагрегати рақами 5 агрегати дуюм ки мавриди истифода қарор дода мешавад пурра анҷом ёфта аз марҳилаи озмоишӣ гузаштааст ва дар даромадгоҳи нақби сохтмони ст4 баромадгоҳи нақби сохтмони сеюм ва пешдарғоти поёнӣ корҳо бо маром идома дорад. сипас дар маъмурияти нерӯгоҳи барқи оби роғун таҳти раёсати сарвазири мамлакат ҷаласаи ситоди корӣ баргузор гардид. таъкид шуд ки масъулон бояд дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон амал карда барои ба истифода додани агрегати дуюм тадбирҳои бетаъхир андешанд. сипас бо иштироки сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар маркази шаҳри роғун муҷассамаи аввалин асосгузори давлати тоҷикон шоҳ исмоили сомонӣ ифтитоҳ гардид. муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ дар маркази шаҳри роғун бо санъати баланди ҳайкалтарошӣ дар идомаи тадбирҳои арҷгузорӣ ба гузаштаи пурифтихори давлат ва миллати тоҷик ва дар заминаи сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёд ёфтааст. корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот моҳи майи соли 2019 оғоз гардида муҷассама бо сифати баланд сохта шудааст. фармоишгар идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри роғун ва лоиҳакаш ҷамъияти саҳомии кушодаи шаҳрофар мебошад. ҳамчунин сарвазири мамлакат дар паҳлӯи муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ сутунпояи парчам ва нишони давлатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. баландии сутунпояи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 40 метр буда матои парчам 6 метр паҳноӣ ва 12 метр дарозӣ дорад. баландии нишони давлатӣ бошад 22 метрро ташкил медиҳад. гирду атрофи рамзҳои давлатӣ ободу зебо гардонида шуда ба як макони зебову замонавӣ барои гаштугузор ва фароғати сокинону меҳмонони шаҳри роғун табдил ёфта худи муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ ва рамзҳои давлатӣ дар маркази шаҳри роғун таърихи пурғановат ва пуршарафи миллати кӯҳанбунёди тоҷикро таҷассум менамояд. аснои мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти мазкур сарвазири мамлакат таъкид намуданд ки дар арафаи ҷашни 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта ба истифода додани муҷассамаи аввалин асосгузори давлати тоҷикон шоҳ исмоили сомонӣ ва рамзҳои давлатӣ тӯҳфаи арзандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сокинони шаҳри роғун аст. сипас дар шаҳри роғун сарвазири мамлакат бинои чойхонаи миллиро дар вазъияти тантанавӣ ифтитоҳ намуданд. бинои чойхонаи миллӣ аз 5 ошёна иборат буда дар ошёнаи якум ва дуюм ошхона бо 200 ҷойи нишаст, дар ошёнаи сеюм ва чорум меҳмонхона бо 60 ҷойи хоб ва дар ошёнаи панҷум утоқҳои корӣ ва толору маҷлисгоҳ ҷойгир мебошад. лоиҳаи иншоот аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди неъматулло 2009 омода карда шудааст. чойхонаи миллӣ дар доираи сиёсати созандаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби соҳибкор мирзохӯҷа қарчиёв дар муддати 3 сол бо сифати баланд ва мутобиқ ба талаботи замони муосир сохта мавриди истифода қарор дода шуд.
қайд намудан зарур аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди бахши хусусӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар мамлакат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда ташаббускори ҳалли масъалаҳои марбут ба дастгирии соҳибкорӣ мебошад. ҳукумати мамлакат вобаста ба фароҳам овардани шароити мусоид барои соҳибкорон ҳамасола ислоҳоти муҳимро дар самтҳои мухталифи иқтисодиёт аз ҷумла содагардонии расмиёти ба қайдгирии субъектҳои соҳибкорӣ, ҳимоя ва дастгирии соҳибкорону сармоягузорон, такмили низоми андозбандӣ, содагардонии санҷишҳои фаъолияти соҳибкорӣ, ислоҳоти низоми иҷозатдиҳӣ ва иҷозатномадиҳӣ амалӣ менамояд. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, мавриди баҳрабардорӣ қарор додани чойхонаи миллӣ дар шаҳри Роғун низ метавонад ҷиҳати рушди инфрасохтори шаҳр ва соҳиби ҷойи кори доимӣ гардидани сокинон нақши муҳим гузорад. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар деҳаи майдони нави шаҳри Роғун майдончаи варзиширо ба истифода доданд. майдончаи варзишӣ аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон бо тарҳи муосир ва сифати баланд сохта шудааст. мавриди зикр аст ки дар заминаи сиёсати созандаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ то имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат 20 майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакона бо тарҳи муосир ва сифати баланд сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. барои фароҳамсозии имконоти мусоид ба варзишгарон Федератсияи футболи Тоҷикистон сохтмони иншооти варзиширо дар дигар манотиқи мамлакат низ идома дода истодаанд. пас аз соҳиби истиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат соҳаи варзиш дар мамлакат рушд кард. дар ин росто ҷиҳати ба варзиш машғул гардидани ҷавонписарону ҷавондухтарон ва умуман сокинон дар шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла деҳоти дурдасти мамлакат имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шуда дар ин замина ғанӣ намудани маънавиёти мардуму фаъолсозии нақши ҷавонон дар ҷомеа тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардонида мешавад.